дуруд бинандаҳои азиз, ассалому алайкум. Тамошобинони ҳамешагӣ барномаҳои телевизиони Диёр. Инак боз барномаи фарҳангии фарғатии шоми Диёр аст, меҳмони хонадони якояки шумо ва хушҳол аз он ҳастам ки боз дар ин шоми зебо, агарчанд каме сард ҳам бошад, меҳмони хонадони шумо ҳастем ва боз барномаи фарҳангию фарғатии шоми Диёрро бо суҳбати ҷолиб манзури шумо мегардонем. ва чуноне ки ҳамаи мо огоҳ ҳастем, вақтҳои охир сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ яке аз мавзӯъҳои муҳим ҳисоб меёбад ва дар ин самт мунтазам корбариҳо низ ҷараён дорад. ва ба ин хотир мо ба меҳмонии барномаи фарҳангию фароғатии шоми Диёр даъват намудем Малик Исломи Наим Мунаввар, раиси ҳукумиҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд. Шуморо сароғоз хушомадед мегӯем ба барнома ва мехостам аввалан вобаста ба ҳамин самти корҳои фаъолиятие ки оғоз шуд дар миёни аҳолӣ каме маълумот медодед ки аз куҷо шурӯъ шуд ва дар кадом асос? чил ки ҳамаи мо медонем, аз шурӯъ аз 10 декабри соли равон дар тамоми ҷумҳурии соҳиби истиқлоли мо имрӯз меъёри барқумуман ҳаматарафа барои таъмин кардани тамоми мардум бо нерӯи барқ ҳамқар дастури супоришҳо шуд. тибқи дастури супоришҳои раиси вилояти суғд, муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар тамоми вилоят имрӯз гурӯҳҳои фаҳмондидии ҳаматарафа ташкил карда шуд ва дар назди кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷандам бо дастури супоришҳои раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти муҳтарам Исмоилзода ҳамин гурӯҳҳои фаҳмондидӣ ташкил карда шуд ва аз ҷумла тибқи нақши корӣ дар назди комиҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар назди 22 кабинетии маҳаллаҳо гурӯҳҳои фаҳмондидӣ ташкил кардем ва 22 кабинетии маҳаллаҳои назарш ба тамоми фаъолони ҳизб, зиёда аз 150 нафар фаъолони ҳизб дар ҳамаи маҳаллаҳо рафта корҳои фаҳмондидии оиди сарфаи сариштакорӣ нигоҳ дошта истифода бурдани нерӯи барқ ҳаматарафа фаҳмонда истоданд ва боиси хурсандист ки имрӯз мардум як рӯҳии бисёр ҳам хуш дорад ва имрӯз ҳамаи он супоришҳо дастурҳое ки аз тарафи роҳбарии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуда истодааст ва сарфа кардани нерӯи барқ тамоми гуфтан мумкин аст ки мардуми меҳнаткарини шаҳри Хуҷанд ҳаматарафа дастгирӣ карда истоданд ва боиси хурсандӣ ки имрӯзҳо ба ғайр аз он гурӯҳҳои ташвиқоту тарғиботӣ аз тарафи ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан, аз донишгоҳи давлати Хуҷанд ҷавонон, аз донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсат дар маркази худи шаҳри Хуҷанд имрӯз баромада истода ҳамин варақаҳои дар алоҳидагӣ варақаҳоро ҳаматарафа ба мардум пешниҳод карда имрӯз фаҳмонда истоданд ки мо зарур аст ки ҳамин нерӯи барқа сарфа кориро роҳ дода ҳаматарафа истифодаи нерӯи барқа бо як меъёри муайян дар хонаҳо, дар хонаҳои мисол ҳавлиҳое ки имрӯз бисёр ошкора нестанд, хусус дар ҳамон ҷо истифода бурдани нерӯи барқ бо эҳтиёт одам бошад ва дар он хонаҳое ки баландошона аст, албатта ҳар як одам бо як фаҳмиши худ, бо як нигоҳи худ ҳамин агар гуфта мумкин аст ки дастгирӣ кунад, мо гуфта медонем ки имрӯз як сарфаи сариштакорӣ роҳ додем ва саҳми босазои худро барои пурра ба истиқлолияти энергетикӣ ноил гаштани ҳукумату давлат ҳаматарафа як саҳми босазои худро бигузорем. ташаккури зиёд. ман мехостам каме мушаххастар мегуфтед ки бо ин мақсад чанд гурӯҳи корӣ ташкил шуд ва дар маҷмӯъ чанд нафар ҷалб шуданд барои ин корҳо? мушаххасан намеги 22 кабинетии маҳаллаҳо 22 гурӯҳҳои ташвиқоту тарғиботӣ гурӯҳҳои фаҳмондидӣ ташкил карда шуд. ба ҳар як гурӯҳ 7 нафари шаҳрвандон ва аъзоёни фаъоли ҳизб шомил ҳастанд ва дар назди ҳамаи кумитаи маҳаллаҳо албатта бо дастгирии мақомоти иҷро ҳокими давлати шаҳри Хуҷанд раисҳои кумитаи маҳаллаҳо шомил ҳастанд, устодону донишҷӯён ва ҳам аъзоёни занони фаъоли ҳизби халқии демократӣ ҳастанд ки имрӯз ҳамарӯза дар ҳамаи кумитаи маҳаллаҳо кор карданд. то ҳатто маҳалла бо маҳалла, хона ба хона рафта ҳаматарафа фаҳмонда шуданд ки чӣ гуна истифода бурдани нерӯи барқ. албатта мардум медонанд ҳамин лампаҳои tasfison набошад ва ҳаматарафа имрӯз аз он таҷҳизотҳои барқӣ ки кам масраф ҳастанд аз ҳамо истифода бурданд ва вақте ки мо ба хона ворид мегардем албатта барқи заруриро барои истифода бурдан ҳаматарафа ҳамроҳ кардан дар барқе ки лозим нест, албатта
ҳамона салгак сарфакорша бароҳмонан ҳамаои фаҳмондаи содия. ташаккури зиёд. дар баробари он дастури супоришҳое ки аз ҷониби мақомотҳои болоӣ дода мешавад, аз ҷониби худи ҳукуми иҷроия барои боз ҳам беҳтару хубтар бароҳмондани корҳои фаҳмондӣ чӣ тадбирҳо андешида шуда истодааст? имрӯзҳо мо дар назди кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Tojikiston дар шаҳри Хуҷанд имрӯз хурсандӣ оварашон ки 240 ташкилотҳои ибтидоӣ кору фаъолият доранд. ба ғайр аз 240 ташкилотҳои ибтидоӣ бо 5 кумитаи иҷроии ибтидоӣ ҳаст ки дар назди кумитаи маҳалло ташкил карданд. ва ба ғайр аз хона ба хона гаштану бо кумитаи маҳалло кор кардан, имрӯз тамоми ташкилотҳои ибтидоӣ барои махсус барои ҳамаи сарфи сариштакории нерӯи барқ ҳаматарафа аз тарафи комиҷои корбарӣ шуда истодааст ки имрӯз ташкилотҳои ибтидоӣ оиди фаъолияти кории худ чӣ гуна имрӯз корҳои фаҳмондиро ба анҷом расондан мо ахборот кардем алоқи мо ҳамавақт бо ҳамин ташкилотҳои ибтидоӣ ва умуман ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва сохтори мо ҳамавақт ҳаракат мекунад ки ба ҳамин корҳои ташвиқоти тарғиботӣ ба корҳои фаҳмондидиҳӣ ҳамаи он ташкилотҳое ки назди комиҷоя ба қайд гирифта шуданд ва аъзоёни фаъол дар онҷо кору фаъолият доранд дар ҳамон ташкилотҳо. ташаккури зиёд. мо аз фаъолияти ҳамрӯзии шумо албатта тавассути расонаҳои иттилоотӣ огоҳ ҳастем ва мебинем ки чӣ гуна дар ҷойҳои ҷамъиятӣ дар муассисаву идораҳо миёни аҳолӣ аз ҷониби аъзоёни ҳизб корҳои фаҳмондидӣ гузаронида мешавад. ва дар маҷмӯъ мехостам гуфта бошед ки айни замони корҳо чӣ гуна ҷараён дорад ва то куҷо натиҷаҳо қаноатбахш аст? акнун мо ҳозир аз он таҳлилҳое ки имрӯз ҳам аз ташкилотҳои ибтидоӣ ҳам аз гурӯҳҳои фаҳмондидӣ омада истоданд гуфтам мумкин аст ки сарфаю сариштакоре ки дар назди имрӯз шаҳрвандон гузошта шуда истодааст чӣ ки ман дар аввал гуфтам шаҳрвандони меҳнаткарини мо ҳаматарафа дуруст қабул кардан ин масло барои он ки имрӯз тамоми мардуми Тоҷикистон аз ин рӯзҳои вазъитро паси сар карданд. рӯзҳое буд ки умуман худи шаҳри Хуҷанд 4 соат 5 соат барқ мегирифт. имрӯз аз ҳамун гуфтам мегӯяд ки барқи имрӯз ба мо ҷудо карда шуда ҳаматарафа сарфи сариштакории мардум истифода бурдосанд. барое ки аз як ҷиҳати дигар мардум дуруст фаҳмидашон ки ҳам вазъи иқтисоди иҷтимоии худашонам беҳтар мешавад. масъалаи сарфакории ҳамин нерӯи барқа барои истифода бариш албатта вазъи иқтисодии иҷтимоии онҳо камтар ҳам бошад ки маблағҳое ки месупурдагӣ ҳамун барои дигар гуфтам мегӯяд ки самтҳо корфаҳмда мешавад ба оила. барои ҳамин имрӯз дуруст фаҳмида истоданд ва имрӯз баъзе аллакай хонаҳои бенимагар ба воситаи бана пештаранги гаркунакҳои ҳизимӣ ба воситаи ангишт аллакай хонаи монда истода ҳамин шароити аллакай аҳолӣ низ дарк кардан аллакай дарк карда истода моям хонамо шахсан дар ҳамин хона ҳаматарафа истифода бурдани нерӯи барқро ҳамата бо як меъёр баромондем. ҳозир гуфтам аст ки тамоми шароите ки имрӯз ба мо як таҷҳизотҳои кам масраф ёе ки ба ҷойҳои нозарурӣ истифодаи барқ агар лозим бошагар ҳама ҳамина мо бо тахти назорат гирифтагӣ аз гуфтам аст ки ҳар як кас аз худаш бояд намуна кунад ва имрӯз тамоми мардум аллакай нағз дарк кардан. ман ҳозир гумон намекунам ки баъзе агар ҷоҳо агар аз хотир фаромӯш карда баъзе лампаҳои тасфон агар набошад агар махсус лампаҳои тасфона аллакай дар шаҳри Хуҷанд бификрам аз байн рафтагӣ ҳамин гурӯҳҳои ташвиқотии фаҳмондӣ рафта баъзеҳошон ҳам дида монанд ба надида мондагӣ бехабар мондагӣ ки чанд сол эси истифода бурдостшоне ҳамин бошадагар ҳаминҳо ҳаст ки ҳаминам аллакай роҳи ҳаллаша ёфта имрӯз ислоҳ карда истодан мардум чӣ хеле ки шумо гуфтед нағз дарк кардан ва ҳаматарафа имрӯз гуфтам ки ба ин самт кор карда истодан. ташаккури зиёд. яъне ки дар самти бурдани корҳои фаҳмондидӣ дуруст дарк кардани аҳолӣ ва ҳамкорӣ кардани аҳолӣ боис мешавад ки осонтар шавад корбариҳо дар ин самт ва чуноне ки мо низ огоҳ ҳастем ҳизби халқи демократии Тоҷикистон хусусан кумиҷроии шаҳриён яке аз ниҳодҳои сернуфуз аст ва шумори зиёди аъзоён низ дорад. мехостам гуфта бошед ки шуруъ аз 10 декабр то кунун чанд адад чорабиниҳо корҳои фаҳмондидӣ мулоқоту вохӯриҳо гузаронда шуд? мо ба ҳамин санаи 10 сар карда истода қариб ҳар рӯз дар кумитаи маҳалло ҳастем. ба ғайр аз кумитаи маҳалло биромада маркази шаҳр ба ҳам на балки масъалаи сарфи сариштакории нерӯи барқ балки маънаи бемории сироятии ковидам ҳаматарафа мо ташвиқот тарғибот бурсем ин варақамо як тарафаш ҳам масъалаи сироятии ковид бошад як тарафаш барои масъалаи нерӯи барқи барои сарфи сариштакорӣ кор кардан.
аз ҳамин гуфтам ин аст ки мо аз ҳамин рӯзи 10-11 сар карда истода ҳама рӯза мана фаъолони ҳизб барои ҳамин кор кардан имрӯз чора андеш карда истодаем. Ба ғайр аз ин мана мо ҳар рӯз ҳамин мавзӯъ киди шахсан ман худам бо мана мувофиқа дар якҷоягӣ мувофиқа бо мақомоти ҳокими давлати шаҳри хуҷанд ва шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд имрӯз дар мувофиқа мо ҳамин нақшаи чорабинӣ кардем дар назди тамоми хонандагони синфи болоӣ синфҳои 11 ҳар рӯз тибқи нақшаи корӣ рафта истода мулоқоти як судманд дар бораи ҳамаи масъалаҳо алахусус дар бораи ҳамин сарфи сариштакории истифода бурдани нерӯи барқ аз тарафи комитети иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти зуғ оиди чӣ гуна нерӯи барқро сарфи сариштакорӣ истифода бурдан ҳамин як матна ба мо пешниҳод карданд ки толибилмон ҳаматарафа диктант менависанд баъд диктанти нависигашон барвақти худшон барата падару модарашонро рафта шинос мекунанд ки ҳамин масъала ҳам як аз тарафи ин яке аз иқдомҳое буд ки дар ҳамбастагӣ ба роҳ монда шуд. албатта ин яке аз иқдомҳое буд ки бара мақомоти комиҷои ҳизби халқи демократии дар вилояти зуғ дастури супоришҳо доданд мо дар якҷоягӣ бо шӯъбаи маориф ҳаминро роҳандозӣ карда истодем. яъне ба ҳисоб меояд дар як рӯз то чанд чунин чорабинӣ мулоқотҳо вохӯриҳо дар маҷмӯъ гузаронида мешавад? мана ҳамин рӯз суҳбатам инам яке аз ҳамун чорабиниҳое ки дар якҷоягӣ бо мана телевизиони шумо ҳаст ки имрӯз аллакай саём чорабинӣ ман шахсан худам иштирок карда истодам. Ба ғайр аз вай ҳамин рӯзба мана ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан худашон дар ду чорабинӣ иштирок карданд. раиси кумитаи кор бо занон дар ду ҷо рафта се ҷо рафта иштирок кардан касам. ҳамин ҳар як сохторе ки мо ҳаст дар ҳамон ташкилотҳо рафта нақша чорабинӣ мушаххас ки рафта ҳаматарафа корҳои фаҳмондиро ба анҷом расонида истодаанд. вобаста ба тақсими варақаҳои иттилоотӣ мехостам каме гуфта бошед ки токунун чӣ миқдор тақсим карда шуд асосан дар кадом ҷойҳо? имрӯз мо ҳамин худомо дар гуфтам ин аст ки ҳамин варақаҳо зиёда аз 15 000 варақа мо ҳаматарафа тақсим кардагӣ то имрӯз тақсим карда истодаем ки якта варақи аз чора гирбага 4 тақсим карда истода варақи ранга ҳам варақи сиёҳа бо мо матбуоти донишгоҳи давлати хуҷанд имрӯз бо кӯмак марисо имрӯз бо чоп карда метавонад мо ҳаминам бо воситаи ҳамин мардум бо воситаи ҳамин ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан ҳаматарафа ба шаҳрвандони шаҳри хуҷа истиқоматкунанда бурда дастрас мекунем. ташаккури зиёд. мехостам вобаста ба ҳамкории кумиҷроӣ бо дигар ташкилоту ниҳодҳо сохторҳо барои ба роҳ мондани корҳои фаҳмонидӣ мегуфтед ки дар маҷмӯъ шумо бо кадом ташкилотҳо бо кадом корхонаҳо бо кадом ниҳодҳо ҳамкорӣ кардед барои беҳтар хубтар ба роҳ мондани корҳои фаҳмондиҳӣ? накдун мо имрӯз ман гуфтам ки чӣ хел ки гуфтам дар соҳаи маориф дар соҳаи тандурустӣ имрӯз дар ташкилотҳои ибтидоии мо дар бозорҳо ташкилоти ибтидоӣ бозори панҷшанбе ҳаст бозори бадри мунир ташкилотҳои ибтидоӣ умуман монда 240 ташкилот аст. мо ҳамин барномаи амалии ҳизби халқи демократии тоҷикистон ки дар анҷумани ҳизби халқи демократии тоҷикистон барои 5 сола қабул мегардад ҳамин барномаи ҳизби халқи демократӣ ва тамоми самтҳои ҳукумати ҷумҳури тоҷикистон ҳаматарафа дарҷ гардидааст ва амалӣ намудани ҳамин барномаи ҳизб мо тамоми сохторҳое ки дар назди комиҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст имрӯз мо ҳамкорӣ мекунем. ҳама амалӣ кардани барномаи ҳизби халқи демократии тоҷикистон тамоми дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ аст. ҳамин шаҳри хуҷанда 240 ташкилотам таъсис дода истода ҳамкори ҳамоҳо кор карданам ин ҳамин масъала гуфтам ин аст ки дар 240 ташкилот бисёр кори бузург аст. ман мегӯям ки агар инҷо дар бораи худи ташкилоти ибтидоии шабакаҳои барқи тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд стансияи гостандар бегум стандартизатсия ва метрология мана ба қариб рафтем ба ташкилоти корхонаи саноатии ҷавонӣ ва ман ҳоли чӣ хел гуфту гузаштам дар бозорҳо мана дар самти иқтисодиёт бошад бо банки амонатгузорӣ умуман гуфтам гирааст ки мо ин ташкилотҳои бисёр номар карда метавонем ҳозир бинем имрӯз дар беморхонаи вилоятӣ будем ва дар мактаби рақами
ҳам 10 будем, ҳам мактаби рақами 16 шаҳри Хушанд будем. ҳамба мо бисёр се соҳа ҳаст дар ташкилотҳои ибтидои мо. Агар вай бошад мо бемор асосан мо такя ба нерӯю хеле бузурги устодони донишгоҳҳои олӣ ки мо бисёрам хурсанд сарфароз ҳастем ки ҳам дар гурӯҳҳои ташвиқу тарғиботӣ ҳам дар гурӯҳҳои ҳамин фаҳмондадиҳӣ ва умуман дастгири мо ҳамин устодоне ки дар донишгоҳҳои олии шаҳри Хужанд кору фаъолият доранд, онҳо аъзоини ҳизби халқи демократӣ ҳастанд. зиёда аз 600 нафар олимон зиёён дар ҳамчун аъзои ҳизби халқи демократӣ дар назди комиҷоя кору фаъолият доранд. имрӯз мана роҳбарони донишгоҳҳои олӣ ҳам донишгоҳи ҳуқуқу бизнес сиёсат, ҳам донишгоҳи давлати Хужанд, ҳам донишгоҳи политехникӣ, ҳам донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон ва коллеҷи омӯзгорӣ, коллеҷи тиббӣ. Ман як армияи бузурге ҳастанд ки ҳама вақт дар вей гуфтам ин аст ки дастгирӣ кардани имрӯза дастури супоришҳои роҳбарияти олии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ҳастанд ва ҳама вақт ҳамкорӣ бо кӯмитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хужанд бисёр ҳамкории судманд дорад ки мо бисёр арзишпоси миннатдорӣ мекунем ки ҳамарӯза дастгири мо ҳастанд. ташаккури зиёд. беш аз 10 рӯз мешавад ки шумо дар ин самт корбариҳоро идома дода истодед ва тибқи нақша ё то кай чунин ҷараён мегирад корҳо? яъне шумо то кай нақша доред ки корҳои фаъолиятӣ гузаронед? мо то он даме нақши чорабинӣ мекунем ки то ба эътидол даромадану ҳамин мисол зимистони хунук дар пеш аст. бале. аз ҳамин баҳор сар карда асосидори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид ва таъкид мекунанд ки ҳама вақт имрӯз ҳизбиён байни халқ бошанд ва дар хизмати халқ бошанд. ва имрӯз чӣ хеле ки ҳама мо медонем омодагӣ ба тирамоҳи зимистони соли 2020-21 ҳама тарафа дар сатҳи зарури дар шаҳри Хужанд ҳама тарафа ба роҳ мом шудааст. ва имрӯз барои гуфтам ин аст ки аз зимистони 2020 барои 21 баромадан мо тамом мегуфтам ин аст ки кӯшиши худро мо ба он равона мекунем ки ҳамин вақти зарурат мо албатта бо гуфтам ин аст ки шаҳрвандон ҳамкорӣ мекунем. ҳамин гуфтам ин аст ки ҳамарӯза инро мо таъкид ва таъкид бояд кунем. барое ки нерӯи барқ вақте ки мо сарфакорӣ роҳ медиму ҳаматарафа эҳтиёт мекунем, имрӯз корхонаҳои саноатӣ ки дар шаҳри Хужанд арзи ҳастӣ доранду фаъолият доранд ба онҳо ҳам кӯмак мешавад. ва ҳама вақт гуфтам ин аст ки он гуфтам ин аст ки барқе ки барои мо зарур аст, ин аз худи ҳар як инсон вобастагӣ калон дорад. ман имрӯз агар гӯед агар ҳар як кас хонаш ба худаш ба ёлиқ расамадаш киди ҳамин моҳбир нақша гирифтааст ки 100 сомон барои нерӯи барқ бояд пардохт кунад. ҳамин 100 сомона агар 80 сомон агар пардохт кунад, 20 сомонаш агар сарфа кунад, барои маводи ғизои фарзандош лозим мешавад. агар гӯем ки ҳамин 100 сомон бошад, 100 сомони 150 сомон кунад, бо маводи ғизои фарзандош ба як зарбе мешавад. барои ҳамин имрӯз халқи мо нағз дар карда истоданд ва дар ҳамин васила ҳам имрӯз дар миқёси шаҳри Хужандам ҳамин як муайян мисол барқе ки барои истифода бурдан ҷудо карда боша кард, мо ҳам бояд ки кӯшиш бахардем ки ҳамин он чӣ ки ба мо зарур асту лозим аст барои ҳам корхонаҳои саноатӣ, ҳам барои мардуми истифода бурданаш имрӯз барқ зарур боша кард, то ҳамрӯза мо ташвиқу тарғибота гуфтам мебарем. чунки ин на балки барои фақат ҳизби халқи демократӣ зарур аст. имрӯз ба кормандони ё ки фаъолон, имрӯз ба тамоми шаҳрвандони меҳнаткарини шаҳри Хужанд ин зарур аст. ҳама мо бояд ки кӯшиш ба харҷ диҳем. ин гуфтем ки он чӣ ки имрӯз муроҷиат мекунанд, ин муроҷиатномаи барқи тоҷик аст ки ҳамин кӯмак расонад. барои чӣ мо вай кунем дастгирӣ накунем даст? барои иқдоме не. ин имрӯз ҳама аллакай
фаҳмиданд, нағз дар карда истоданд, байни мардум бисёр рӯҳии нағз кардии қабул кардаги ин масъаларо ман гумон мекунам ки ин ҳамон вақт мо ташвиқу тарғибот мебарем. ташаккури зиёд. умуман мо вобаста ба корбариҳо дар ин самт ҳарф задем, вобаста ба корҳои фаҳмондиҳии чорабиниҳо. мехостам як чизро таъкид мекардем ки умуман яъне сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ яъне чӣ? Сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ин ба мо оянда гармӣ, равшанӣ, ин фаъолияти кории мунтазами корхонаҳои истеҳсолӣ, корхонаҳои саноатӣ, ин беҳтар кардани вазъи иқтисодии иҷтимоии тамоми халқи меҳнаткардаи Тоҷикистон аз ҷумла шаҳри Хужанд аст. агар ҳаминро мо нерӯро ҳами сарфакорӣ ҳамин мо аз ҷавонӣ аз худи мегуфтанд ки ҳама чизам ҳамин обам бекора оқона монадигар باید خور بکرد. ولی میگفتن اسراف حرام است. اسراف ها. صرفه‌کارانه استفاده همه می‌کنند. طرفا همه اون چیزی که امروز ما استفاده می‌بریم نون هم باید که ما صرف کنیم و هم برق هم صرف کنیم. این برای هر یک ما این باید که گفتم چی میگوید ببین معیار زندگی باید باشد که ما همین رو گفتی که پوکی همه طرفا صرفه‌کارانه استفاده می‌بریم. من در آلمان بودم. همین درآمدی خانه‌اش به یک و یا چیکارگی برای پخش کردن گیران کردن چراغ‌هاشون همین میرد همین 80 سکوند یا 60 سکوند همین میرد همین در میرد تا کی در رفته کلید که ما دوای چراغ میمورد داشت نه همین صرفه‌کاری سرشته‌کاری مثلا همه جا این امروز فقط ما وایکروسکوپ نه این همه وقت صرفه سرشته‌کاری شده است در کار پیشتر در خانه‌های ما همه من در دور جوان بودگی برق فقط برای روشنی استفاده می‌بردیم. مواد غذایی در همین گفتم است که آشتون و من گازی طبیعی بود و گازی من وای بود و مایع بود و همین وقت خوراک ترکیب می‌بردم. گرم کردن همین در وقت زمستان در یک خانه همه میشه یک سه تونه انگیش کردی یک تا پیچکی گرم کردی همه گرم شده زمستانه به سر میکردیم نگو حاضر بینید دیگر خیلی خانه های بلند شده فهمو بسیار باگی لیکن همینجور تجهیزات های برقی که کم مصرف هستند همین خریدار که استفاده برای بسیار کاری کلام میشه و اون شخصانی که امروز خانه حولی استقامتی زمینی دارند همین استفاده بردن نکار که پیشتر صندلی بود گرم بکریم بگه حاضر بین دیگر برق هم در گرمی هم در خوراک پختن هم در روشنی هم در گفتم اینه که ایشه و همش به ما برق کارفرما داشتیم خیلی باید که ما درست درک کنیم که همین بعضی مسئله هاش به یک استفادهگیری کرده شده دیگر با راهی گفتم اینه که زندگی راه موندن به فکر براندن البته مردم ما بسیار این کار با دانای زیرک هستند مدنیتی شهرداری بسیار بلند دارند مردم شهر خوجان همه طرفه این نقض در کرده شده من گمان میکنم که در همین روزها از این روزهای بدتر بود در همین روزها همه طرفه اینا گفتم این است که همین استفاده صبرناک نیروی برق رو براه میمونه. بعد شما در واقع درست قید نمودید که مردم تاجیک یک فرهنگ و مدنیت به خود خاص دارد و از قدیم الایام قدرشناس هستند و کوشش میکنند که اون چیزهایی که دارن با منطقانه با عقلانه استفاده برند و به اسراف کاری و زیاده روی راه ندهند و پوشیده است که در این سمت حکومت کشور ما نیز پیوسته تدبیرهای گوناگون راه انداز می‌نماید و می‌خواستم در پس منظر همین نکته ها میگفتید که ضرورت استفاده بردن ثمرناکانه برق در چی است یعنی ضرورت همین قدر کاربری ها ضرورت همین قدر جلب ساختارها برای بردن کارهای فعالیت میانی مردم بعضیا فکر میکنند که ما برقمان کم است و به اون خاطر با صرفه‌کارانه استفاده بریم که یگان مشکلی نشود در حالی که در این سم یگان مشکلی نیست و چون که شبکه‌های برقی کشور اطلاع دادند ما میتوانیم که پس سر کنیم فقط باید که مردم صرفه‌کارانه استفاده برند چون فصل امسال سرما در مقایسه با سالهای گذشته سرتر میآید و این است که ضرورت صرفه‌کارانه استفاده بردن برق را گویم که به میان میآورد. می‌خواستم نظر شما را فهمیده باشم این سمت. من گفتری هستم که اساس دور صلح و وحدت پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم رحمان بسیار غمخوار مردم خلق وطن خود هستند
و این صرفه و سرشتکاری این پیش از همه نسبتی خلق خود غمخور بودن است که حالی در پیش زمستانی طولانی هست کدام حالت میشد نو بسته از همین ما برق ما تامین میکنیم گفته لیکن ما صرفه سرشتکاری کنیم حالی یک چیز که ما حوض همین چیز اون چی که ما صرفه سرشتکاری و تشویق ترغیبات میبریم بعضی دولت ها یک سوتکه برای همین گرمی همین برای اکولوژیا و همه طرفه طبیعت احتیاط کردن همین خودشون خواهشی خودشون که با اجرا رسوندن لیکن ما یگان گفتم ممکن است که قریب که من اساسا به استقلالیت انرژتیکی نوئل گشتیم گویم خطر نمیکنیم همین قدر ساختمان های نیروگاه خرد میانه نیروگاه از بزرگترین ساخته به استفاده داده شده است لیکن ما برای این گفتم ممکن است که صرفه کنو سرشته کنید گفته ایستاده حکومت جمهوری تاجیکستان مضمون اون رو ندارد که امروز ما برق با تنقیصی داریم برق با تنقیصی نیست امروز خیلی که حالی شما قید کرده گذاشتید هم بنا متخصصان برق تاجیک هم همین گفته ایستادن با واسطه تلویزیون هم ما یک شمارات بدیدیم و راهبری تمام طرف گفته شده فقط همین که ما همین در پیش ایستادگی صرفه سرشته کاری در زمستان بودگی و حرکت میکنیم که همین کارخانه‌های صنعتی ثمراناک کار برن و حالی من گفتیم که این پیش از همه اگر درست اگر وایکرون اگر خلق همین فهمیدن مدنیت بلند که همین صرفه سرشته کاری همه کار به ضرور است گفتیم این پیش از همه غمخواری حکومت جمهوری تاجیکستان دولت است این درست درک کنیم اون چی که ما صرفه سرشته کاری کنیم اگر برای منفعت هر یک طرف باشد باید باشد. تشکر زیاد. چنانکه که همه ما آگاهیم تا فرجام تا انتهای سال 2020 روزهای کم مانده است. سوال می‌خواستم گفته باشید که فعالیت کمیته حزب دوام این سال چگونه بود و چه نتیجه ها بود که شما به آن رسیدید؟ فعالیت کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک در شهر خوجند امروز طبق نقشه قبول کرده خود بسیار هم پرمحصول بود. طبق دستور سپارش‌های کمیته اجرایی مرکزی و کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک در ولایت سوق ما همه طرف فعالیت خود رو درست برآوردیم و امسال سالی بسیار تاریخی سالی خیلی بزرگ بود. از اولی سال ما برای تشویق و ترغیب و فهماندن آن پیام اساسگذار صلح و پیشوای ملت جناب عالی محترم رحمان که در نزد وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی و مجلس ملی اعضایان مجلس ملی جمهوری تاجیکستان برگزار شد همه طرفه در تمام ساختارها ما گروه های تشویق و ترغیباتی همه طرفه اویدی فهماندن و همچون دستورالعمل استفاده بودیم پیام اساسگذار صلح و وحدت تشویق و ترغیبات بودیم. و از آن مسئله امسال سال بسیار پربرکت بود که برای چی برای اون که چهاربینی بزرگی سیاسی دو چهاربینی بزرگی سیاسی برگزار شد. من وکیلان مجلسی نمایندگان مجلس عالی انتخاب گشتند انتخابات برگزار گشت انتخابات های مجلس های محلی و مجلس های وکیلان خلق ولایت و مجلس های وکیلان خلق شهر خوجند همه طرف برگزار گشت و ما امسال کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در همه انجمن اشتراک کرده شده برای جنبستی برنامه حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان برای سالهای 2015 تا 2020 همه طرف جنبست کرده شد و برنامه نوی برای سالهای 2020-25 قبول گردید که این پیش از همه برای همه حزبیان دستورالعمل است برای عملی کردن همین برنامه‌ای که برای سال 2020-25 اجرا کردن تبریک محکم بستن و دیگر اینکه من سال 2020 من از ماه اپریل سر کرده شده کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان بعد از آنکه انتخابات همه طرف برگزار گشت و من نوروز بین المللی همه طرف گذرانده شد ما شروع کردیم تشویق ترغیبات اوید به پیشگیری کردن کسری سرایتی کرونا کووید 19 که تمام جهان رو فرا گرفته است از جمله تاجیکستان و همه طرف با همین بیماری گرفتار شد. ما در همون از اولین روزها در همکاری با مقامات اجرایی که دولت شهر خوجند
ҳама тарафа дастгирии мақомот кардӣ. дар назди ҳамаи он участкаҳои интихоботӣ ки 64 участка бошад дигар мо 59 участки назарш ба ҳамаи ситодҳои доимомадкунанда таъсис додем ки дар онҷо кормандони ҳам соҳаи тиб, кормандони моҳаллаҳо, кумитаи моҳаллаҳо, фаъолони ҳизби халқи демократӣ, кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд, ҷавонон, занон ҳаминтавр шомил буданд ки дар ҳамин марказҳои саломатӣ халқи мо ҳаматарафа рафта дар ҳамин вақте ки як сулҳа карданам бисёр одамон ҷамъ шуданд. мо гуфтем ки ҳамин якум ҳамин истодҳое ки ташкил кардем тибқи дастуру супоришҳои раиси вилояти зуд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ки ҳаминро зарурати ҳамина кард ки мардум дар таҳаллука нафурод. ҳамин ташкил кардем, ҳамарӯза ахборот мегирифтем, ҳамарӯза чанд касал, чанд нафар ҳамин равона мекардем. ҳамин корҷома тақсим кардан, як кӯмак расондан ба духтурон гуфтам гинааст ки як дастиёри ҳамин қадар як қаҳрамон нишон додан. ин масъаларо кӯмак расондем. дигар ин ки ҳаматарафа ниқобҳо аз тарафҳои ҳам соҳибкорон, ҳам аз ҳисоби ташкилотҳои ибтидоии мо ва аз ҳисоби худи комиҷоя ниқобҳо харидорӣ карда истода, мо ба мардум ҳамин чӣ хеле ки аксияҳо гузаронда истода ҳамарӯза. ба ғайр аз ин мана моеҳои безараргардонӣ дар кумитаи маҳаллаҳо назар кӯмак расондем, харидорӣ карда истода ҳамин кору фаъолият бурдем. баъд аз ин мана чӣ хеле ки медонед ҳар як соли таърихи худро дорад. рӯзҳои ваҳдати миллӣ, наврӯзи ҷамъ, рӯзи модарон, рӯзи арчи миллӣ. гуфтам ин аст ки тамоми чорабинива мо бо гурӯҳҳои ташвиқот тарғиб бурдем, бо олимон, бо зиёён, бо занони фаъол, ҷавонони лояқатманд ҳаматараф корро ба анҷом расонидем. истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланди сиёсӣ баргузор шуд. мо дар онҷо маҷлиси тантанавӣ баргузор шуд. рӯзи октябр 3 октябр ба рӯзи интихобот ба мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи шумо ба ҳастед ки аз тарафи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардиданд ва ҳамин чорабинӣ пеш аз интихоботӣ ба мансаби президент имрӯз бо шаҳрвандон ҳаматарафа сарҷамъ шуда истода тамоми чорабиниҳое ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зарур будагӣ дастури супоришҳои комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле ки нақши тақвими пешниҳод гардиш буд, мо пайваста ба ҳамин кору фаъолият бурдем. мана як бисёр ҳам гуфтам аст ки интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланди сиёсӣ баргузор гашт. ин боз як бори дигар ғалабии мардуми Тоҷикистон аст ки имрӯз ба тамоми ҷаҳониён мо бо як аҳликӣ, сарҷамӣ, бузургии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам Раҳмонов нишон додем ки имрӯз мардуми Тоҷикистон эътиқоду эътимодаш нисбати президенти худ бисёрам баланд аст. ин боз як бори дигар тамоми ҷаҳониён ба ин гуфтам аст ки як сипос кардан ҳаматарафа. мо дигар давлатҳоро дида истодем ки чӣ гуна интихоботҳо баргузор шуд, локин Тоҷикистони мо ҳаматарафа имрӯз гуфтам аст ки иззат, эҳтироми якдигари аз як гиребон сар барад. мо бисёр ҳам мардуми як бо тамаддуди бузург, маданияти баланд, якдигарфаҳмӣ, дӯстигӣ ва ҳамин дар давоми ҳамиқи фаъолияти корӣ асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат ки бо меҳру муҳаббат нисбати халқу ватану хоки замини худ ҳаст, ин халқи тоҷик ҳаматарафа нағз дарк карданд. муҳаббати асосгузори сулҳу ваҳдатро нағз фаҳмиданд. ва имрӯз гуфтам ин аст ки мо пайваста ба ҳамин кору фаъолият бурда истодем. моҳи ноябр бисёрам моҳи таърихӣ барои рӯзи қабули конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, 15 рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи парчами Тоҷикистон. дар ҳамаи ин рӯзҳо мо бевосита конференсияҳои илмӣ амалӣ ҳаматараф баргузор гашт. ва имсол 10 декабранда чӣ хеле ки мо гуфтем ки
барқа ҳаматарафа мунтазам додан дар рӯзи таъсисёбии ҳизби халқи демократӣ ба амал омада буд. 10 декабри соли 2020 26 солаги ҳизби халқи демократии тоҷикистон мо қайд кардем. ҳамин 26 сол мешавад ки имрӯз ҳизби халқи демократӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон кору фаъолият дорад ва имрӯз мо ҳаракат мекунем ки ҳама вақт байни халқ бошем, бо халқ бошем. мана имсол чорабиние ки фарҳангӣ, чорабиниҳои уммавӣ ҳаматарафа барои қайд кардани соли нав, ҷашни соли нав имрӯз боз ҳам як ғамхорӣ дастгирӣ аст. барои пешгирӣ кардани ҳамин бемории сироятӣ аст. лекин ягон кас инро надорад ки ҷанбаҳси соли 2020 қадамҳои устувор ба соли 2021 гузашта набошад. дар ҳар як ташкилот, дар ҳар як хона шояд якдигарро бо дастовардҳо, бо он пешрафтҳо албатта табрик мекунанд. фақат ҳамин чорабиниҳои соли навӣ барои ҳамин пешгирӣ кардану ва эҳтиёт кардани халқи шарифи тоҷикистон аст ки ин фақат балки давлати мо, дигар давлатҳои ҳам ҳамин тарафа кор карданд ки ҳамин дар як ҷамъият гузарон нашавад. ба ҳамин нигоҳ накарда имрӯз мо тӯҳфаи соли навӣ ба кӯдаконе ки ниёзманд ҳастанд рафта аллакай асабиро сар карда супурдим. баъзе кормандони соҳаи тиббиам рафта супурдим. хай гуфтам ин аст ки имрӯз ҳизби халқи демократии тоҷикистон чикр ки ҷаноби олии муҳтарами ва раҳмон раиси муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон имрӯз гуфтагӯ дашт истодан, мо ҳама вақт байни халқ бошем, ғамхори халқ бошем, дар хизмати халқ бошем ва ҳаминро мо ҳаматарафа ба анҷом расонда истодем. аллакай мана ҷанбаҳси соловон ба охир расидааст. мо гуфтам ин аст ки бо тамоми ташкилотҳое ки имрӯз бо кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон ҳамкорӣ доштанд ва ҳамфикр ҳастанд, мо аз номи комиҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон аз ҷумла шумоён ба мо бисёр арзишпоси миннатдорӣ мекунем ки ҳамин дар давоми соли 2020 ҳамвақт шумо ҳамроҳи мо будитон ва тамоми ташкилотҳое ки имрӯз бо ҳамроҳии комиҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд буданд, ман арзишпоси миннатдорӣ мекунам. ва бо соли наве ки аз фурсат истифода бурда бо соли наве ки 2021 мана гуфтам ин аст ки камтар как вақт мондааст, табрик мегӯям. ҳама вақт бошад ки хонаи мо обод бошад, осмони мо ҳаматарафа ором бошад. имрӯз амнияти давлат, ҳукумат, зебогӣ, гулгушкуфӣ тоҷикистони азиз аз ҷумла шаҳри хуҷандро мо худомо агар насозем, дигар кас сохтарӣ метавонад. барои ҳамин ҳамова сиҳат, саломатӣ, сарбуландӣ таманно мекунам. ташаккури зиёд. аз ин гуфтаҳои шумо хулоса кардан мумкин аст ки соли 2020 барои мегӯем ки аъзоёни ҳизб, барои умуман кумиҷроии ҳизб дар шаҳри хуҷанд як соли хеле ҳам пурталош буд ва хеле ҳам гӯем ки тадбирҳои зиёд роҳ андозӣ шуд. ман мехостам ки барои минбаъд чӣ нақшҳо аст, каме мегуфтед? мо барои ягон минбаъда соли 2021 ҳамаи мардуми шарифи тоҷикистон аз ҷумла ҳизбиёни шаҳри хуҷандам ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон рафта истодаем ва тамоми чорабиниҳое ки соли 2020 асосан ба ҳамон равон 21 асосан ба истиқболи ҳаматарафи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон равона карда шудааст. мо бисёр ҳамин силсила барномаҳо қарор достем, бо ҳаматарафа барои дастгирӣ кардани баъзе оилаҳо, аъзоёни ҳизби халқи демократӣ ба ҳамин обод гардондани манзили зисташон, кӯмак расондан ба ҳамин гуфтам ки вазъи иқтисодии иҷтимоишон нақши чорабинӣ карда истодаем ва гуфтам ин аст ки соли 2021 ба боз ҳамон нафароне ки имрӯз мавқеи худро ҳаматарафа муайян карданд барои шомил шудан ба ҳизбҳои сиёсӣ, саҳми босазои худро барои сиёсати ояндаи давлати тоҷикистон вогузор кардан, ҳаматарафа имрӯз ки бисёр нафарон имрӯз бо барномаи ҳизби халқи демократии тоҷикистон ва оинномаи он шинос ҳастанд. шахсҳои арзандорро барои қабул кардан ба сафи аъзои ҳизб ҳаматарафа кӯшиш мекунем ва ташкилотҳои ибтидоиро мо ҳаматарафа гуфтам ҳаракат мекунем ки
зиёдтар кунем барои он ки имрӯз мо ҳамин чӣ хел ки барномаи барои амалӣ кардан ба мо ташкилотҳои ибтидоӣ басос зарур аст. дигар масъале ки мо ҳаракат кардаромон дар кор ки агар бинед ки мана ҳозир зиёда аз 18 000 аъзои ҳизби халқии ҷумҳурии тоҷикистон аст. вақте ки мебинем ки 50 плюс 1 кас бошад дигар интихобот баргузор гашт мегӯем. вақте ки мо ҳамин 18 000 бошад ҳар як аъзои мо агар бо дунафарӣ агар обда овоз сен агар аллакай мо 51% соҳиб мешем, 54% қариб соҳиб мешем. инам яке аз гуфтам гинад ки дар ҳамин чорабиниҳо дар ҳамин муборизаҳо ҳаматарафа омода гаштанааст ва ҳама вақт мо имсолҳо дар бораи ташвиқот тарғибот боз паёми ҷаноби олии асосгоҳ пешвои миллат албатта баргузор мегардад дар назди вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ ва аъзоёни маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад ва тибқи дастури супоришҳои асосдори сулҳватда пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси муаззами ҳизби халқии ҷумҳурии ҷаноби олӣ муҳтарам раҳмон кору фаъолияти худро ба роҳ мемонем. ташаккури зиёд. ман фикр мекунам ки як суҳбати хеле ҳам судманд буд барои бинандаҳои азизи мо ва умед мекунам ки он касое ки айни ҳол пушти оинаи нилгӯ нишастанд аз ин суҳбати мо дуруст хулоса мекунанд ва он нуктаҳои муҳиме ки ишора шуд бо дарки баланди масъулият қабул мекунанд ва мекӯшанд ки дар манзили истиқомати худ дар коргоҳ ва дар маҷмӯъ ба масъалаи сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ диққати хос зоҳир намоянд, зеро ки ҳам дилона фаъолият бурдан дар ин самт, ҳам бастагӣ дар ин самт хеле муҳим аст, чун мо метавонем ки дар ин сурат ба он натиҷаи дилхоҳамон берасем вақте ки мо сарҷам ҳастем, вақте ки мо муттаҳид ҳастем. ва бинандаҳои азизу арҷуманд, то ин замон дар меҳмонии барномаи фарҳангию фароғатии шоми диёр қабул доштанд малики соми наи мунаввар, раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд. ва агар дар фарҷамаи барнома гуфтане доред барои бинандаҳои мо мешунавем. ман ҳама вақт бин барномаи телевизионии диёрро мо пештар ҳамкорӣ доштем ва ман гумон мекунам ки дар ҳамаи оила соли нав дар сатҳи баланди гуфтам аст ки иҷтимоӣ баргузор гардад дар ҳамон хонае ки имрӯз меҳр ҳасту муҳаббат аст ҳаматарафа гуфтам аст ки хушбахтиам ҳаст ва фаровониам ҳаст ва бигзор соли 2021 соли пурбаравкат бошаду мо кори фаъолияти худро тамоми мардуми миллаткарии тоҷикистон ҳаматарафа дуруст ҷашн гиранд. саломат бошед. шумо ташаккур мекунам. ташаккури зиёд. ва бинандаҳои азиз, ин буд барномаи фарҳангию фароғатии шоми диёр. То барномаҳои оянда худоҳофиз.